Аз хурдӣ, аз таваллуд шудагиашон дар ҳамин муҳит калон шудагӣ ҳастанд. Барои инсон кӣ лозим аст? Шахсе, ки бо вай суҳбат кунӣ. Бисёр табиӣ бозӣ мекарданд, ҳамин қадар табиигаро буданд. Ба ҳама кор зебанда буд. Сартопо истеъдод буданд он кас. Ҳамон барфе буд, ки ба олам, ба табиат сафедӣ овард, лекин тез об шуд. Мақсудшоҳ Ҳиматшоев аз зумраи нафароне буд, ки ба сӯи орзуҳои хеш талош кард, ҷонбозиҳо намуд, худро мумтозу бемисли саҳна кард.